сарҳади ҳар як давлати соҳиби истиқлол дар қатори дигар арзишҳои миллӣ муқаддасу дахлнопазир мебошад. амнияту осоиши давлату миллат ҳамон вақт ҳимояву таъмин мегардад ки сарҳади мустаҳкам ва нерӯҳои сарҳадбони боэътимоду қавӣ дошта бошад. бунёду ба истифода додани боз 4 дидбонгоҳи сарҳадӣ дар марзи тоҷикистону афғонистон: дидбонгоҳи сарҳадии Даҳана, дидбонгоҳи сарҳадии рақами 2, дидбонгоҳи сарҳадии Истиқлол ва дидбонгоҳи сарҳадии ба номи Масабур Сатторов. мавриди истифода қарор додани дидбонгоҳҳои сарҳадӣ бо муосиртарин шароит барои хизмати афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон натиҷаи дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. дидбонгоҳи навбунёди Даҳана бо талаботи муосири санъати меъморӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи оинномаҳои ҳарбӣ сохта шудааст. дидбонгоҳи сарҳадии Даҳана дорои 3 хобгоҳ барои сарбозон буда, дар он дар асоси талаботи оинномаи ҳарбӣ ҳар як кати хоби сарбоз бо маводи шустушӯии шахсӣ ва дигар лавозимоти беҳдоштӣ таъмин аст. дар ошхонаи дидбонгоҳи навбунёд барои бо хӯроки гарм таъмин намудани афсарону сарбозон имкониятҳои беҳтарин муҳайё карда шуда, таҷҳизоти муосири хӯрокпазӣ ва нонпазӣ насб гардидааст. ҳамом, гармоба ва ҳуҷраҳои шустушӯиву беҳдоштии дидбонгоҳи сарҳадии Даҳана ба таври замонавӣ сохта шуда, бо таҷҳизоти обгармкунӣ, мошинаи либосшӯӣ таъмин мебошанд. ташкил намудани инфрасохтури комилан нав имконоти риояи гигиенаи шахсиро дар байни афсарону сарбозон таъмин менамояд. гармии хонаҳои афсарон, хобгоҳҳои сарбозон ва ошхонаву дигар иншооти ёрирасони дидбонгоҳ тавассути системаи ягонаи гармидиҳӣ таъмин карда мешавад. дар ин дидбонгоҳи сарҳадӣ бо мақсади таъмини афсарон ва оилаи онҳо бо манзили зист хонаҳои дуҳуҷрадор бо тамоми шароит сохта шудааст. барои истироҳату фароғати афсарону сарбозон ҳуҷраи фароғатӣ ва китобхона ташкил гардидааст ки онҳо дар вақти муносиб ба мутолиа машғул мешаванд. дар анбори дидбонгоҳ маводи хӯрока ба таври зарурӣ захира гардидааст. дар ҳар дидбонгоҳ вобаста ба шароити иқлим имконоти муҳандисию техникӣ бунёд гардида, бо техникаи зарурӣ, лавозимоти муҳофизатӣ тибқи оиннома ва дигар санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар дидбонгоҳҳои сарҳадӣ вобаста ба иқлим ва релефи минтақа маводи хӯрока ва дигар амволи шайъӣ барои 6 моҳ таъмин гардидааст. сарҳадбонон ки бевосита дар сафи пеши хизмати ватан қарор доранд, бо шуҷоату мардонагӣ ва масъулияти баланд ин сарзамини аҷдодиро дар ҳама шароит ҳимоя мекунанд. фароҳам намудани шароити мусоиди хизматию маишӣ ба марзбонони шуҷои далери ватан нерӯву тавони тоза бахшида, онҳоро дар ҳифзи марзу буми ватан модар ва таъмини амнияту осоиштагии ҷомеа боз ҳам рӯҳбаланд месозад. дар ин рӯз дидбонгоҳи сарҳадии дуюми қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. дар дидбонгоҳи сарҳадии дуюми сарҳадӣ барои афсарону сарбозон ки ҳимояи марзи давлатиро бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ба уҳда доранд, шароити мусоиди хизматӣ ва будубош фароҳам оварда шудааст. дидбонгоҳи сарҳадии дуюм ки аз хобгоҳи сарбозон, ҳуҷраҳои корӣ барои афсарон, синфхонаҳои таълимӣ ва компютерӣ, китобхона, ҷойи барои истироҳату фароғат, хизмати маишӣ, нуқтаи тиббӣ, ҷойи либосшӯӣ, ошхона, майдони сафороӣ, марказҳои таълимӣ, ҳаммом, анборҳо барои захираи озуқаворӣ, сару либос, сӯзишворӣ, мошинсарой ва дигар иншооти зарурӣ иборат мебошад дар сатҳи баланд ва мутобиқ ба меъёрҳои ҳозиразамони ҳарбӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар ин ҷо ҳамзамон манзилҳои истиқоматии замонавии муҷаҳҳаз бо тамоми ашёи рӯзгор бунёд шудааст ки афсарон метавонанд дар давраи хизмат бо аҳли оилаи худ истиқомат кунанд. бинои навбунёд бо системаи гармидиҳӣ муҷаҳҳаз гардидааст. ин тадбири муҳим барои боз ҳам беҳтар намудани шароити хизмат дар дидбонгоҳи сарҳадӣ баҳри сарбозон андешида шудааст. шароити ошхонаи дидбонгоҳ низ ба замони муосир мутобиқ гардонида шудааст.
ҳамоми дидбонгоҳ пурра бо дастгоҳу таҷҳизоти обгармкунӣ ва мошинаи ҷомашӯӣ таъмин мебошад. майдони сафорӯии дидбонгоҳи сарҳадии дуюм барои ба машқи пагоҳи рӯзӣ машғул шудани сарбозон низ имкониятҳои нав ташкил гардидааст. анбор барои захираи маҳсулот дар ин дидбонгоҳи сарҳадӣ мавҷуд буда, дар он маҳсулот ба таври зарурӣ таъмин карда шудааст. мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар доираи сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити хизмат барои афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ тадбирҳои муҳим амалӣ шуда баҳри беҳтар сохтани зиндагӣ ва будубоши онҳо ғамхориҳои беназир зоҳир мегардад. ҳей ватан ту чашмаи оби зулолӣ зи байни абрҳои тира пайдоӣ کنم صد شکر من از آب و خاکت ز کوه و دشت و هم آسمان صافت. من قطاری شروع بختیار خدمتچی حربی قشن‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان میباشم. من میnnتداری خود را به سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان میرسانم که برای ما سربازان چنین کوشش‌ها و تلاش‌های زیاد می‌نماید و این چنین دیدبانگاه‌های بر هوا با شرایط‌های زمانوی مهیا نموده است و ما سربازان از کوشش می‌نماییم تا صادقانه به وطن و پیشوای معظم ملت خدمت نماییم. سرباز وطن مایه ایمان من است. خدمت به وطن قرض نیاگان من است. دوستان رویم با هم بر مرز وطن، با مرز بگیریم دیگر دست وطن. زین مرز صدا آید، زین مرز صدا آید، گلشن ز شماست، گلشن ز کجا بود، همان جا وطن است. ёдовар мешавем ки қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии тоҷикистон дар шароити басу сангини солҳои аввали истиқлоли давлатӣ без заминаи моддию техникӣ таъсис ёфта давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирӣ ва ғамхориҳои пешвои миллат ба як нерӯи муқтадири муҳофизи марзу буми ватан табдил ёфт. боиси ифтихору сарафрозии ҳар як хизматчии қушунҳои сарҳадӣ аст ки беҳсозии инфрасохтор барои боз ҳам беҳтар гардидани шароити хизмат ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии давлат қарор дорад. бунёди чунин дидбонгоҳҳои наву замонавӣ дар минтақаҳои дурдасти кишвар намунаи бузурги ҳамин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ба ҳисоб меравад. бунёди дидбонгоҳҳои сарҳадӣ дар марзи кишвар ки солҳои охир ба таври бесобиқа идома доранд, пеш аз ҳама барои таъмини амнияти кишвар, пешгирӣ ва мубориза бар зидди қочоқи маводи мухаддир ва назорату пешгирии ҳама гуна қонунвайронкунӣ дар сарҳади давлатӣ мебошад.
ҳамчунин дар мавзеи зарбоз дидбонгоҳи сарҳадии истиқлол мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бинои дидбонгоҳи сарҳадии истиқлол аз хобгоҳи наву барҳаво барои сарбозон иборат буда барои оилаҳои афсарон хонаҳои истиқоматии дуҳуҷрадор дошта бо лавозимоти рӯзгор муҷаҳҳаз гардонда шудааст. ин тадбирҳои муҳиму саривақтии андешидаи ҳукумати кишвар имконият медиҳад ки вазъи зиндагии афсарон сол то сол беҳтару хубтар гардад. дар иншоот барои афсарону сарбозон тамоми шароити зарурӣ омода карда шудааст. давлат ва мардуми тоҷикистон дар симои афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадӣ ҳамеша ҳомиёни боэътимод ва муҳофизони далеру шуҷои марзу буми ватанро мебинанд. ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои нахустини таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ ба бунёд ва таҷдиду навсозии дидбонгоҳҳои сарҳадӣ диққати аввалин дараҷа зоҳир намуда баҳри беҳтар намудани вазъи иҷтимоиву иқтисодии афсарон ва муҳайё намудани шароити мусоид барои адои хизмати сарбозон тадбирҳои муҳим амалӣ менамояд. таҳким ва тақвияти фаъолияти қушунҳои сарҳадӣ ғайр аз заминаи кофии моддиву техникӣ ва иншооти муҷаҳҳазу мусоид ҳамчунин ба сатҳи таъминоти онҳо бо кадрҳои баландихтисоси ҳарбӣ ва воқеан содиқу ватандӯст вобаста мебошад. бо назардошти ин ҳукумати кишвар дар замони соҳибистиқлолӣ ҳазорҳо ҷавононро барои таҳсил ба донишгоҳҳои олии кишварҳои ҷаҳон фиристодааст ки аксари онҳо ҳоло дар вазифаҳои афсарӣ хизматро муваффақона пеш бурда истодаанд. дар ҷавоб ба ин ғамхорию дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди сарҳадбонон вазифаҳои асосию муҳим ҳимояи марз ва ҳифзи дастоварду музаффариятҳои давлати соҳибистиқлол меистад. من سرباز قطاری جورازاده وقت طول 1 سال و 10 ماه می شود در ناحیه شمسین ژوئین خدمت میکنم و باعث افتخار است که برای ما جوانان چنین شرایط مساعد را فراهم آوردن و منتداری خود را به پیشوای معظم ملت سرفرمانده عالی قوای مسلحه جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان بیان می‌نمایم که برای ما خدمتچیان حربی چنین شرایط زمانوی مهیا نموده است. خدمت به وطن قرض همه مردان است، دوری ز وطن فرار نامردان است. رو بر همه اشخاص بده داد مرا که این مرز وطن به عسکران پزمان است. бунёди дидбонгоҳҳои наву замонавӣ ки дар онҳо барои афсарону сарбозон беҳтарин шароити хизмат муҳайё карда шудааст далели таваҷҷӯҳи пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сохтори муҳими ҳимоятгари хоки муқаддаси ватани азиз тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад. марзбонон ҳангоми адои хизмат барои назорат ва ҳифзи сарҳади давлатӣ аз техникаву технологияи пешрафта васеъ истифода мебаранд. имрӯз бо боварии комил метавон гуфт ки марзбонони шуҷои тоҷик бо истифода аз ин ҳама шароити мусоиди фароҳам овардашуда аз ӯҳдаи ҳимояи мустақилонаи сарҳади давлатӣ баромада дар ҳифзи дастоварду музаффариятҳои давлати ҷавону тоза истиқлол садоқатманд мемонанд. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мавзеи ивалка дидбонгоҳи сарҳадӣ ба номи Сатторов Масабур ки бо тарҳи муосир ва бо назардошти фароҳам овардани муосиртарин шароити хизмат барои афсарону сарбозон бо иқдоми бародарон Сатторовҳо ва Маҳмудовҳо бунёд шудааст ба истифода дода шуд. дидбонгоҳи сарҳадӣ бо сифати баланд сохта шуда ба талаботи сохтмонию меъмории замони нав ҷавобгӯ аст. зимни корҳои сохтмонӣ мукаммалсозии инфраструктури соҳа ба инобат гирифта шудааст. ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ташкил намудани шароити муносиб барои адои хизмати сарбозон хобгоҳҳои замонавӣ бунёд гардида бо кати хоб ва дигар лавозимот таъмин карда шудаанд. майдони сафароии дидбонгоҳи сарҳадии мазкур пурра мунфарш карда шудааст. дар чунин шароити фароҳам гардида афсарону сарбозон имкон доранд ки машқҳои пагоҳи рӯзиро бемушкилӣ иҷро намоянд. дар дохили дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ҳуҷраҳои истироҳатӣ ва таълимӣ мавҷуд аст.
таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми 31 соли таъсисёбӣ имкон фароҳам овард ки ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ бахусус дидбонгоҳҳои сарҳадӣ пуриқтидору мукаммал гардида афсарону сарбозон дар ҳифзи марзу буми ватани аҷдодӣ садоқатмандӣ ва шуҷоати бемисл нишон диҳанд. дар минтақае ки мо қарор дорем дидбонгоҳи сарҳадӣ вуҷуд надошт. бо дастгирӣ ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мавзеи ивал як дидбонгоҳи нави замонавӣ бо тамоми шароитҳои муосир бунёд карда шуд. ба ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ваъда медиҳем ки муҳофизати марзу буми ватанро софдилона содиқона ҳифз менамоем ва ҳайати шахсии дидбонгоҳи сарҳадиро ҳамарӯза дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва тандурустӣ ва садоқат ба ватан тарбия менамоем. дар дидбонгоҳи мазкур барои оилаҳои афсарон хонаҳои истиқоматӣ бунёд гардида бо тамоми ҷиҳози рӯзгор таъмин карда шудаанд. имрӯз ҷавонон хуб дарк карданд ки хизмат ба ватан қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагӣ аст. бо боварии комил метавон гуфт ки марзбонони шуҷои тоҷик дар партави таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти олии давлат дар ҳифзи дастоварду музаффариятҳои тоҷикистони озоду соҳиби истиқлол садоқату мардонагӣ нишон медиҳанд. дар иншооти навбунёд дар доираи дастуру супоришҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои сарҳадбонон шароити хизмати ҳарбӣ муҳайё гардида аз ҷумла инфраструктури зарурӣ ба монанди ҳамом, синфхонаи таълимӣ, сартарошхона, ошхона ва ғайра мавҷуд аст. воқеан давоми 31 соли таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ заминаи моддиву техникии ин ниҳоди низомӣ мукаммал гардида рӯз то рӯз фаъолияти хизматӣ ва шароити маишии афсарону прапорщикҳо ва сарбозон хубтару беҳтар мегардад. дар ин минтақа ки қаблан ба таври зарурӣ муҳофизат намешуд 4 дидбонгоҳи сарҳадӣ сохта шуд ва ин қисмати хати марзӣ ки масофаи зиёда аз 60 километрро дар бар мегирад ба таври пурра зери назорати сарҳадбонон қарор гирифт. инчунин бо идома ёфтани сохтмони роҳ ба масофаи 20 километр дар оянда иловатан бунёди 2 дидбонгоҳи нав дар назар дошта шудааст. мавриди зикр аст ки ин 4 дидбонгоҳи нав танҳо дар муддати 4 моҳи охир бунёд шуда инфраструктури хизматӣ дар ин минтақа барои сарбозону афсарон мукаммал гардид. дар маҷмӯъ дар баробари бунёди 4 дидбонгоҳи нави сарҳадӣ дар ин минтақа ҳамчунин 72 километр роҳ бунёд гардида дигар инфраструктури ёрирасон низ фароҳам оварда шуд. дар 2-3 соли охир бо дастгирии пешвои миллат 80 дидбонгоҳи сарҳадӣ бунёд ва бо таҷҳизоту техникаи зарурӣ таъмин гардид ки дар таърихи тоҷикистони соҳиби истиқлол падидаи нодир буда дар мустаҳкам шудани иқтидори мудофиавӣ ва таъмини амнияту собот нақши муассир дорад. сарҳади давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз лиҳози ҷуғрофӣ мушкилтарин минтақаҳои марзиро дорост, зеро қисми зиёди он аз мавзеъҳои душворгузари кӯҳӣ иборат мебошад. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати таъмин намудани ҳимояи боэътимоди сарҳади давлатӣ иқдомоти зарурӣ аз бунёди роҳҳо, ташкили отряду комендатура ва дидбонгоҳу нуқтаҳои гузаргоҳи сарҳадӣ сар карда то таъсиси муассисаҳои таълимӣ оид ба омода намудани мутахассисони соҳа амалӣ карда шуданд. пайроҳаи мушкилгузар дар сарҳади давлатӣ аз ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ то ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар умум 95 километрро дар бар мегирад. дар ин минтақа на роҳи одамгузар буду на роҳи мошингард. афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадӣ танҳо бо истифода аз пайроҳаҳои кӯҳӣ бо азобу машаққати зиёд сарҳади давлатиро ҳифз мекарданд. бунёди роҳ дар ин минтақа барои сарҳадбонон дар самти ҳифзи сарҳади давлатӣ танҳо афсона буду халос. хушбахтона дар ин мавзеъ бунёди роҳи мошингузар оғоз гардида ҳоло корҳо бо суръат идома дорад. ин роҳ бо супориши пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд гардида корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони соҳаи муҳандисӣ ва техникии қушунҳои сарҳадӣ ҷараён дорад. ҳимояи марзи давлатӣ дар ин минтақа ки дар маҷмӯъ зиёда аз 95 километр роҳ ва 68 000 гектар заминро дар бар мегирад танҳо тавассути пайроҳаҳои пиёдагард ва кӯҳӣ сурат мегирифт.
маҳз бо иродаи қавӣ ва устувори президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин мушкилот дар муддати хеле кӯтоҳ бартараф гардида марзбонон дар шароити беҳтар сарҳади давлатиро ҳифз менамоянд. солҳои қаблӣ ин роҳҳои сарҳадӣ мавҷуд надоштанд. бинобар сабаби набудани роҳҳои назди сарҳадӣ дар минтақаи шамсиддини шоҳин мо сарҳадбонон бо роҳҳои вазнини кӯҳӣ сарҳади давлатиро муҳофизат мекардем, ки на он қадар бехатари ҳаёти шахсиро таъмин мекард. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, сарфармондаи олии қуввои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои назди сарҳадӣ имрӯз кушода шуда истодаанд. мо сарҳадбонон бо истифода аз техникаи ҳарбӣ аз ин роҳ истифода бурда сарҳади давлатиро муҳофизат менамоем. дар умум сохтмони роҳе 95 километрро ташкил медиҳад. то имрӯз 72 километри он ба истифода дода шудааст, ки мо сарҳадбонон имрӯз бо истифодаи роҳ сарҳади давлатӣ ва зичии муҳофизати сарҳади давлатиро таъмин карда метавонем. пеш аз набудани роҳҳои назди сарҳадӣ ҳайати шахсии мо бо роҳҳои кӯҳӣ на ҳамаи минтақаро муҳофизат карда метавонист ва имрӯз мо бо истифодаи роҳ метавонем пешгирӣ вайронкунии сарҳади давлатиро бо техникаи ҳарбие, ки бо ин роҳ ҳаракат мекунанд, пешгирӣ кунем ва пайгирӣ кунем, таъмин намоем. ин роҳ ки дар умум 95 километрро ташкил медиҳад, то имрӯз 72 километри он бунёд шудааст. то имрӯз 80% корҳои сохтмонии роҳ анҷом ёфтааст. ҳоло корҳои бунёдии ин масир дар 4 самт аз ҷумла самти Саломалек Ивалка, Сариғор Ивалка, Саломалек, Шуробдара Анҷироб ва дашти Суюн Шуробдара идома дорад. ҳамзамон дар мавзеъҳои Ивалка Зарбоз, Саломалек, Шуробдара ва Чӯбек корҳои таркишиву тахту ҳамворкунӣ ба таври шабонарӯзӣ идома дошта, роҳсозон ният доранд 20 километр роҳи боқимондаро дар моҳҳои наздик пурра ва истифода диҳанд.
ҳамарӯза фаъолияти меҳнатии мо дар асоси нақша курсӣ дастури супоришҳои муҳтарам ҷаноби олӣ вобаста ба амалӣ намудани нақшаи асосии роҳи сарҳадие ки ба минтақаи Чист сафарбар мешавад аз рӯи нақша ба 7 километр 100 метр расидааст. ҳамарӯза мо чунин корҳоро ба анҷом мерасонем. пеш аз ҳама гузаронидани корҳои бармавию таркишӣ, баъд аз он экскаватори мо, техникаи мо барои сафарбар шудан, барои бартараф кардани ҳолати баъди таркишро анҷом дода, баъди он тахту ҳамвор мустаҳкам кардан ва ҳамзамон ба резиши регҳои дар ин ҷо буда сафарбар намуда ба таъкурсии асосии роҳ асос медиҳем. ин роҳ бениҳоят асоси калон дорад вобаста ба таъмин намудани амнияти давлатӣ, чунки дар баробари таъкурсии асосии роҳро гузоштан дар баробари ин истеҳкомҳо бунёд карда шуданд ки он барои хизматчиёни кушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ пеш аз ҳама барои таъмини амнияти давлатӣ ва баъдан барои пешгирӣ аз резиши роҳ бениҳоят аҳамияти калон дорад. ин он аз он вобаста аст ки таъмини амнияти давлатӣ бениҳоят таъмин карда хоҳад шуд. ин амалҳо аз тарафи хизматчиёни сарҳадии кушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама рӯза ба роҳ монда мешавад. баландтарин нуқтае ки сохтмончиён кӯҳро ҳамвор намудаву роҳ бунёд карданд зиёда аз 100 метрро ташкил медиҳад. бо заҳмати содиқонаи мутахассисони роҳсоз, таркишгарон ва муҳандисони қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шафати дарёи Панҷ кӯҳҳои баланд тахту ҳамвор гардида роҳ бунёд карда шуд. корҳои бунёду сохтмони роҳи сарҳадӣ дар канори соҳили дарёи Панҷ аз мавзеи Гулхам Даҳана ва Даҳана Чӯбек анҷом ёфта аллакай 72 километри роҳ пурра омода шудааст. ҳамакнун бо пурра ба истифода додани ин роҳ мушкилот ҳалли худро пайдо намуда. марзбонони ба ору номуси миллат ҳар як ваҷаби хоки азизу муқаддаси ватанро ҳифз менамоянд. бо мақсади таъмин намудани дидбонгоҳҳои сарҳадӣ бо нерӯи барқ дар мавзеъҳои Саломалек Ивалка, Чуст 25, Қаҳрамон, дашти Суюн, Баҳорак, Манора ва Боғ ба масофаи зиёда аз 42 километр хати интиқоли нерӯи барқ кашида шудааст. дар тамоми дидбонгоҳҳои сарҳадӣ хати интиқоли алоқаи телефонӣ ва интернет насб гардида таҷҳизоти лозимӣ барои саривақт расонидани иттилооти зарурӣ ва огоҳкунӣ васлу насб гардидааст. дар тӯли таърихи давлатдорӣ то ба имрӯз барои тоҷикон мафҳумҳои замин, ватан ва марз муқаддас ба шумор мераванд. дар ин давра марзбонон қарзи фарзандии худро дар самти ҳимояи марзи муқаддаси ватан модар бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва бо шуҷоату далерӣ иҷро намуданд ва ин рисолати хешро ҷавонмардона идома медиҳанд. инро пеш аз ҳама дар асоси фаъолияти ҳамарӯза асосан бунёдкорию созандагӣ сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят калон аст. кушунҳои сарҳадӣ ҳамарӯза дар вобаста ба таъмин намудани амнияти давлатӣ, таъмин намудани фаъолияти хизматчиёни сарасати кушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза хизмати босазо менамояд. ҳамарӯза аз фаъолияти онҳо, аз корҳои онҳо бохабар мешаванд. ҳамарӯза аз ҳолати хӯрок, либосат, воситаҳои хизматӣ ҳамаро таъмин менамояд. қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи ниҳоят ҳассосу мураккаби таърихи кишвар бидуни таҳкурсиву шароити оддитарин ва зарурии моддиву техникӣ дар ҷои холӣ таъсис дода шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таъмини амнияти кишвар, сулҳу суботи комил, инчунин фароҳам овардани шароити мусоид ва ҳимояи марзи давлатӣ тадбирҳои муҳиму саривақтиро роҳандозӣ намуда дар ин самт натиҷаҳои дилхоҳ ба даст омаданд.
дар солҳои қаблӣ аз инфраструктури варангори ба меросмондаи қисмҳои сарҳадӣ нишонае боқӣ намонда буд. дар он замон норасоии маводи озуқа, сару либоси низомӣ, техника, яроқу аслиҳа ва дигар муҳимоти зарурӣ мушкилоти асосии сарҳадбонон ба ҳисоб мерафт. сарҳадбонон дар пешбурди фаъолияти хизмати ҳарбӣ бо сабаби набудани инфраструктур ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешуданд. хушбахтона бо таваҷҷӯҳ ба тадбирандешиҳои саривақтии сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, генерали артиш, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ дар замони соҳибистиқлолӣ куллан навсозӣ ва бо пешрафтатарин техника, яроқу аслиҳа ва дигар муҳимоти ҷангӣ таъмин карда шуда, ҳоло сарҳадбонони тоҷик барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзи кишвар ва истиқлоли давлатӣ хизматро дар шароити мусоид анҷом медиҳанд. мустаҳкам намудани сарҳади давлатӣ, фароҳам овардани шароити будубоши хизмат, таъмини сулҳу собот ва амнияти кишвар аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, пайваста дар ин самт тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад.
дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатӣ дар самти ҳифзи марз масъалаи муҳим дониста мешавад. имрӯз нерӯҳои марзбонии ҷумҳурии тоҷикистон иқтидори ҳифзи сарҳади давлатиро доро буда бо дастгирии ҳукумати мамлакат марҳила ба марҳила инфраструктураи сарҳад махсусан дар марз бо афғонистон мукаммал гардонида мешавад. нерӯҳои марзбонии кишвар пайваста дар самти пешгирии убури ғайриқонунӣ аз сарҳади давлатӣ, ҷиноятҳои муташаккил ва қочоқи ғайриқонунии маводи нашъадор мубориза мебаранд. дар баробари бунёди отряду комендатура, дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ва роҳҳои сарҳадӣ, ҳамчунин муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатӣ солҳои охир ба таври васеъ ба назар мерасад. ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷануб бо давлати афғонистон ҳамсарҳад буда масофаи умумии он зиёда аз 1000 километрро ташкил медиҳад. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатии тоҷикистону афғонистон тадбирҳои муҳим амалӣ гардидаанд. ҳадафи асосӣ таҳкими амният, ҳифзи марзи давлатӣ ва таъмини суботу оромӣ дар минтақа мебошад. барои шароити беҳтари хизмату зиндагии сарҳадбонон иншооти нави хизматӣ ва роҳҳои назди сарҳадӣ бунёд шудаанд. дар марзи давлатӣ бо маблағгузорӣ ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатӣ тибқи талаботи амалкунанда дар бораи сарҳади давлатӣ ва меъёрҳои байналмилалӣ амалӣ гардида бо ҷалби техника ва ҳайати шахсии қушунҳои сарҳадӣ бо сатҳу сифати баланд анҷом дода мешавад. маҳсулоте ки дар самти муҷаҳҳазнамоии сарҳади давлатӣ истифода мешаванд масъулаи хушсифат буда ба ҳама гуна шароит тобовар мебошанд. муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатӣ дар марзи тоҷикистону афғонистон аз масъалаҳои муҳим ба шумор рафта имрӯзҳо корҳо бо истифодаи сутунпояҳои оҳану бетонӣ, симтур ва симхор бо маром идома дорад. тадбири мазкур ба он равона карда шудааст ки амнияти кишвар таъмин карда шуда осоиштагии сарҳадбонон кафолат дода шавад. сарҳади давлатӣ дар самти бадахшон дар маҷмӯъ 176 километр бо сутунпояҳои оҳану бетонӣ ва симтуру симхор мустаҳкам гардидааст. аз ҷумла дар ноҳияи дарвоз 107 километр, рӯшон 36 километр, хоруғ 30 километр ва ноҳияи ишкошин бошад 3 километрро ташкил медиҳад. соли 2025 ҷиҳати мустаҳкам намудани сарҳади давлатӣ байни тоҷикистону афғонистон 176 иншооти муҳандисию техникӣ яъне сутунпояҳои оҳану бетонӣ, симтур ва симхор кашида шуд. ҳамарӯза дар ин самт байни ҷумҳурии тоҷикистон ва давлати афғонистон то 1 километр насби чунин сутунпояҳо ва симтуру симхор иҷро мегардад. насби сутунпояҳои бетонӣ барои нигоҳ доштан ва мустаҳкам намудани симтур ва симхор истифода карда мешавад. маҳсулоте ки бевосита дар мустаҳкамнамоии сарҳад истифода мегардад баландсифату устувор буда имкони муҳлати зиёд истифодаи онҳо дар назар дошта шудааст. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ва фархор соли оянда ба нақша гирифта шудааст идома меёбад. муҷаҳҳазгардонии сарҳади давлатӣ танҳо бо мақсади тамомияти марзӣ, хоки муқаддаси ватан, сулҳу субот, осоиштагӣ ва пешгирии хавфу хатари ҷиноятҳои фаромилӣ мебошад.